Якчанд рӯз пеш ман шакароби қаламаи гӯштдор кати кардагия дида будам. Қама маъқул шуд. Баъд заказ кардам. Духтаро манам ба равон кардан. Баъд вот такие вот пельмени тоже разноцветные домашние тайёр карда равон кардан. Ин духтаро шакароба бисёр накун гуфтам. Барои як қаламаи калона нимаша шакароб карда равон кард, нимаша ҳам равон кардаги беҳад қаламаш ба мазза ман маъқул шуд. Манам хел қабат-қабаташ ба гӯшт кати пухтаги қаламаям. Ин духтаро фикр ки саҳифа дар Instagram надоранд, барои ки ин кас камтар аз хонаи мо дуртаран, ҳамсоягои ман мешанд. Тайёр карда ман чизе ки гуфтам равон мекунанд беҳтарин, ман ба маъқул ҳамаи пухтагиашон. Инҷа ман чанд рӯз боз шавҳарамо хоҳиш карда будам ки мана банк баранд. Ман аз банк 1 миллионе ки аз компания баромадаги буд, аз 1 миллион камтар зиёдтар ёдатам агар ки бошад. Мана гирам як лухт аз банк гуфтам, қадар тавалло мекунам ки намебаранд то кор то серкор. Хулоса гап ки ана ҳозир вақт шуд ки банк равем, лекин афсус ки банк паям як лухт мо дода натонистам. Камтар нада подождать гуфтан, лекин мо хостем ки нимаша снимать кунем аз банкомат, бо ними дигарша як рӯз дигар ҳеҷ гап надарад. Хай як лухт снимать мекардаги хоҳишам буд, ҳеҷ гап нест. Тоқатам тоқ шуда хеле снимать кардам духтаро. Мана инҷа 700 чанд ҳазор рублеш снимать карда омадем. Аз 1 миллион зиёдтар буд. Ҳозир ман инҷа скриншот карда мемонам чанд қадар ман богузаштаги буд обши. Ана баъд мондагиша як рӯз дигар снимать мекунем рафтам. Хай духтаро ин ҳамаш маошаи ман ки аз компанияи Faberlic ман гирифтаги ҳастам ва ҳар 21 рӯз мегирам. Ҳозир бошад вақти ужин. Ман имшаб ужин ба тифтел шурбу тайёр кардам. Закои сер кунам, ман мерам бо кор мекунам духтаро баъди ужин. Манам хеле агар кор кардан хоҳитон дар хона, марҳамат номерои WhatsApp ман барои ҳамкорӣ. Маълумоти пурратар дар бораи корам дар ҳамин актуални гуфтагӣ ҳастам духтаро.